video گوش که ما چه اروم شدم نمیدونم چه ضعف شد چکانه شماره نمی مرا نگی هیچ من میکنم اینه همین فاخرین چی نروشینی که ما دا روی کنه نوارورا Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ҳама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигоҳ бошад. хитоби ман ба блогери шайтон даже бобо ҳам намегӯша. Блогери шайтон саволи ман ба ту, агар ту мана ҳақорат кардӣ, ман туро ягон бор ҳақорат накардам, агар ту ҳақорати карагита доказат карда натонӣ, ту ки ҳастӣ ку мардум да гавзан? Ту ки ҳастӣ ку гавзан? гӯш кунем. کنته فقط حجت و رقم و دلیل و مهر و پیچت آنیم خیلی میزنم ира ту ба дани худат будӣ гуфтӣ ки ҳастӣ. ман бо мегӯм ки бародаро апа хоҳаро 99% зборо ҳамаш мошенникиян, 99% ҳами зборшиҳо мошенникиян ва ягон хел бозиҳо да бозӣ накунем. боз ман видеоро мемонам ки 2 моҳ пеш ман илтимос карда будам ки накунем ҳами бозиҳо мошенники шайтония дурӯғе. як хел ман да занг задӣ ҳақорат кардӣ, гуфтӣ бира кори худа кӣ ва мо пул кор мекунем. и кора ёфтену накӣ неҷатона газзатонен агар анон вақт бозӣ кунем. аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳ бошад. ман оз навора мемонам чӣ хенаи шайтон пул гирифтагиай ва чӣ хели шайтон реклама кардагиай. мана нав модарам занг зад, гуфт дигар ягон хел видео дар бораи и шайтон накӣ. ман гуфтам як видео дига мекунам. гуфт ки беҳақорат. гуфтам гап нест, беҳақорат мешавам. ман ягон кас ҳақоратам кардаги нестам дар ягон видео. обод ва сарбаланд бошед. темаи шайтона ман куштагиюм карочи ай пага худохоҳ иншолло темаи занбурпарварӣ дар шумо дарси занбурпарварӣ нишон метавем. лекин мабодо бо ягон шайтони дига буроя ягон видеои шайтонӣ кина шуморо айраҳ зана. иншолло видеоро мунтазир шед. обод ва сарбаланд бошед. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. ҳама каса хуш омадед. касе да ки билет самолёт дар кора ё ки миноксидил оригинал. миноксидил ҳам барои занҳо ҳам барои мардҳо дар ман ҳаста оригиналаш. доставка любой ҷои россия. ва навор дар бораи чи бародаро апао хоҳаро ай ҳаматон эҳтиромона хоҳиш бобои қанд реклама кардаистай мугамбо бо як чанд ти дигаам хеле муханнасо дар рекламаҳошон бовар накунед. ҳамаш мошенникиян, лохотронан. ба пага гира карда набинед ки яке фахриддин итари кардан гуфта. ман ози огоҳ кардам. ин видеоро ман барои ҳамаҳо запис кардаистам ки вақте ки пулотон месӯза баъд мебинед ки ака як видео ки бобои қанда ё ки мугамбора ё наву саги дигариша моро карочи кидат кардак. ман мегӯм шуморо ин хеле кардан хуб кардан. ман огоҳ карда будам. барои ҳам қабл бародаро апа хоҳаро аллоҳи меҳрубон ҳамаро нигоҳбон бошад. просто накунед ин хеле бозӣ пул кор карданен меҳнати ҳалол кардӣ, меҳнати дасти худтон кардӣ, кор кунед соҳиби пул шавед. ӯ дурӯға дигар лайк мемонӣ пул мегирӣ, дурӯға просто шайтонӣ мошенникӣ. ҳама каса хуш омадед. ман дар хизмати шумо. ака нисбати бобо гап занем. агар бобо омад шиш дид бобоя шинос кардам ҳамин чиз қатъӣ. бобо
бобо гапҳои зиёдӣ гап задастед, шумо дар ютуб гапҳои зиёдӣ гап задастед, масхарабозӣ кардастед ва ҳамаи кори шумо кардаги масхарабозӣ аст. Просто камакак серьёз шавед, гапи серьёзние гап занед. Бобоям чӣ кор кард? Бобо омад гуфт ки реклама пул неста, хеле намиё кардастае ки пулте гуфтаст. Ман гуфтам бобоҷон гӯш кун, ман тада ё ки як бор реклама мекунӣ, ё ки оз як випи нормални подключат мекунем та ту нами ҳар рӯз кор кара мегарди. Майли гуфт гирифтим як випи 3 подключат карам $1250, $1250 ҳар рӯз $34 кор мекардам. Яки 2500 рубл ҳар рӯз кор мекард. Баъд бобоям чи вай мардакам бовар кард, вай мардакам чӣ хеле ки мо бовар кардем дар ҳамин система, ваям бовар кардагиаст, ваям ҳар рӯза вазифаша мекунад. Вазифа додесте ҳо, вазифаша кард, пулаша додесте ҳо, просто ҳамина бромад бобоям гап зад. Ҳозир ако слишкини бад бисёри бад гапҳои бефоида гап задастаем бобоему мугамбоему ҳамаша меқафум я подвалда маҳкам мекунам чӣ гуфтаи гапҳои бефоидаи гап. Ба худо гапҳои бефоидаи гап. Ягон касе ягон кор кара наметавонад то мугамбо. Просто вақти пула кор кардӣ, айдуми ман раисҷон, шеф, раисҷон. Вақте ки зурут омад, аз ин хали кунак задастӣ. Ман шуморо мегӯям, бародарони азиз, мард нестай дар дунё вообще нест. Ман намедонам якҷо мард ёбам. Ай 100% 1% мард мондаги, тамом. 1% мард мондаги. Ай пеши сериалои бада. Матра гуфтасан ки ту бояд ҷавоби кати Мугамбо ҳар дад. бобо айни замон бисёриҳо ай декодема чак сухтан кард. ҳама тоҷикистонда будем ку докадема гуфта ҳама пашми танашон мехеза докадема вай мекуна. Охи гӯш ку докадема чӣ буд хад? Докадема ранг як пирамида буд рафтам вай. Ҳеҷ Авай буд охи вай рафт худшон даже худшон мо эътироф карден ки ҳо ҳами омад ба қуллаи баланд расид. Баша ин кора я ҷода медуро кор мекунӣ. Оли гуфти раис нав делав дафтара туғрӣ карда, нав печат муҳру печат туғрӣ кардаги охир айгиҷо шумо мегӯед охириш чия? Ҳама чиз охир дора, ҳамин дунёро худш охир дора. Не ки охир то ҳозир ҳастем могарам мо як кор кунем ку хеле шумо кӯтаҳфикр нашен, мисол кӯтаҳандеша нашен, бояд бикунем. Ира кардан дар кора мира фикр мекунем ки мо ҳами айру интернет пул кор мекунем. Ам масъалаи лайк монда кида лайк мемонӣ? Лайк ҷода мисол ҳаму закас мекунанд, ҳаму чизое ҳасте ки мисол як ҳайвоно. Салом алейкум ҷураҷон, хубе тинҷен кору боло хубе ҳама бачаҳо дар офис кор кардашам. Ҳама ина бобои кам ҳама бародаро кор кардашам, ҳама мисли шумо виб дорам, ҳама ба дили пул кор кардашам ҷураҷон. То 3 моҳ ҳам метавонӣ кор кунӣ, то 3 моҳ. Агар одам хуш накарди баъди 3 моҳ шумо яъне ки маҳкам мекунед 50% пултона метиҳам. Es en un fel de teda. Фаҳмида?